салом алайкум баъдорон телефони зур дорем кадом телефонам хара ина кафтар падарка ина модар нар ҷанҷон нара балашка нек нарда модашам дория гап нест балашка ина бародаро кадом телефон хара ина кафтар нар мода падарка ина қаб ҷанҷон забрак ҷанҷон дар панои худо бошед ина бародаро телефони зур гирифтагим дар шаҳри қурғонтепа кӯчаи баҳор магазини акай субҳон бародаро лайкора шаташаб кунем телефонотон бишкана ина бародаро тамошо кунем ҷо учара дар бародаро биен лабой модель телефон ҳаста магазини акай сабон 28 шаҳр на вилоят хатлон доставка без плана лабой модель телефон ҳаста бародаро ютуб дан бародаро телефон ҷаб зан ютуб дан бародаро канал дорум шумо телефони сухтагӣ шикастагӣ биёрем болоштун тен и хеле ҳам мешавад ҷан кафтару чандия мефурӯшонухия хеле гав нест ҷан ҷора бача бародаро тамошо кунед лабой модель телефоно ҳаста мақсад шаҳри қурғонтепа кӯчаи баҳор магазини акай субҳон кредит ҳам бачаҳо метем кредит метем мақсад бе фоиз телефон 2000 нархаш метем мақсад болош да 500-600 миллион хеле ҳамеша бардор ина тамошо кунем ройгон шидага телефон бачаҳо биён инҷа лабой модель телефон аст сухтагӣ шикастагӣ биёрем болоштун тен телефони пачкатон метам шаҳри қурғонтепа кӯчаи баҳор магазини акай субҳон бародаро ина тамошо кунем номеремон 907 89 18 занг бизанем 24 соат занг бизанем бародаро алоқа давем лайкора шатақа бизанем бачаҳо телефонтон бишкана